ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 14/07/2026 сол хонаҳои фурӯшии Душанбе дӯстон. Як хона дорем дӯстон, бовар мекунед 20 квадратай, ай гарени арзоноҳи сексияй иншоалло ки маъқултон мешава. Мақсад як хона монам хеле. Обши 9 хонаи фурӯшӣ аз Душанбе, ҳамаш аз Душанбе. Навори хонаҳои Душанбе. Кадометон хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе дорен ва нафарое ки аз Душанбе хонахар ҳастен, ҳамин навор махсус барои шумо штагиай. Видео дӯстон, видео оддӣ нестай. Мақсад ки видео беҳад видеои зурай худо хоҳад ҳам ягон 5-6 хона савдо мешавад. Курси рубл, доллар, евро дар рӯи экрани шумо аз бонки Эсхата. Барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Омада видео мекунем рӯи ки сураташа видео шава азиз. Бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. Бардор азиза, яка хонаро икад ай Душанбе, ма дар бораш нақл мекунам, гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе, 2 этажаҳай, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Олисомон, 14/13 сотих замин, 6 дар хона, нархш бо маслиҳатай. об дар ҳавлӣ, 2 та рақами васат барои экрани шумо. кӯчаҳо асфалт, аз трассаи Душанбе то хона мега ҳамагӣ 50-60 метрай. То Душанбера ине ки 46 то 46 микрорайона 7 километр бача азиз. Масҷиди ҷумъахона 150 метр дур. Мактаб, духтурхона, аптека, парикмахер 300 метр дур. Магазин продуктовой 80-100 метр. 2 этажаҳай, 6 дар хонаҳай, деворҳо яъне ки якум этаж симблокай, дуюм этаж боша хишти лоӣ. 4 хонаш 5 ба 350, 2 хонаш 8 ба 350, 2 калидори 8 ба 350, ошхона, молхона, баня, об, духел, ҷӯйбори дарё, кофарниҳон, боғи калон, себ, чормағз, тут, олуча, хурмо, ҳуҷҷат сертификат дора. нархи хонара дӯстон занг занед, маслиҳат мекунем мега. кӯчаҳо ҳама асфалт бача азиз. марҳамат дӯстон, беҳтарин вариантай 14/13 сотиқ заминай, 6 дар хона, 2 этаж. срочная бад фурӯшӣ аз номи канали мо акахати ҳозир маслиҳат кунем. беҳтарин хонаҳай. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, омада хона роӣ кардан аз ноҳияи Данғара. ҳамин хонаам просто хонаи зури бадай, медонен. ҳамин шахсият гуфт ки нархша бародарҷон нагем, маслиҳат мекунем, я нархи соз омада иншоалло ки сар я пиёлачой чахчах мекунем, кадоми як мисол серьёзни боша агар бигираш мегам. ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, маҳаллаи Шоҳаншоҳ, чорхонагай, яъне ки ҳавлии калон дора, калидор дора, баня дора, магазин дора. дӯстон, ҳамин хона худаш дора магазин, ҳамсо яъне нархш бо маслиҳат, свет дора, доимӣ, об дора, хуб 4 дар хона дора, магазин дора. хулоса WhatsApp ҳам дора дар рақамҳои ахираш 4870 аз номи канали Саудо ТВ. ҳамин хонатара дӯстон, кадометон лозимай як повторка видеора тамошо кунед, проектша бинед дӯстон, иншоалло ки маъқултон мешавад.
аз думи Савдо ТВ занг занед. Бордорои муҳтарам, хешо, дӯсто, бордоро, шиносо, ҳамин навори мада ҳозир лайк монен, дар канал обуна шавен. Наворое ки мо мемонем мақсад дӯстон тамошо мекунем. Ай шумо дастгирӣ шава, иншоалло ки хонаҳои арзон мешава. Дастгирӣ шава, хона мешава бачо. Чунки тамошо кишид, навор иншоалло мешава дӯстон. Оиди хона дӯстон, ака қати масиҳат кунен, хонара срочно бихарен дӯстон. Видеора стоп кунен. Ай кадом тараф шумо да хона дар кор, ай комментария кунен, далши видеои баъдина ждат кунен. Иншоалло ҳаракат ка мо пешниҳодтон мекунем хонаҳои арзон видеоҳои баъдина да дӯстон азиз. Анаи хонара бинем бачо, чӣ хел хонаи зӯра. 230,000 сомон ай, 230,000 сомон ай. Бо дакиҷоҳай медонед дӯстон. Нигоҳ кунед. Квартираи фурӯшӣ доми 6 этаж, хонаи мо дар этажи 5 дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар диагностика наздики Султони Кабир дӯстон. 230,000 сомон як хонагай, 20 квадрат ай. Ина марҳамат дӯстон, беҳтарини бад варианти зур ғалтид. Ака мега, ман мега гарени ва важне ай, сум дар кор. Ба ҳамин хотир мас дар савдо гузоштум, арзонтар мондум ки корум ҳал шава. Ина марҳамат ай, мақсад рафта 600,000 700,000 хона мегирен. Квадрати кам бошад, зато як хоначаи хушрок ай бачо. Оилаи сабук да мешава. 230,000 20 квадрат. 5 этаж занг занем бачо азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ яъне ки квартираи фурӯшӣ аст ки дуконата квартира дар ошёнаи 20 ай. 20 этаж даҳай, 60 квадрат ай, Зарафшон, Душанбе, ноҳияи Сино, территория поликлиникаи 14. Этажи 20, духона 60 квадрат, ҳолати коробка, 240,000 сомонӣ. Рақамошон 22 14 да боқӣ монда маълумотро ҳозир дӯстон занг зада бигиренш. Кадометон хонаҳои фурӯш дорен, мақсад нависен дар WhatsApp, омада видео мекунем ёки суратоша видеоша рӯй кунен. Ҳамин хелам навори фасон кард дар фурӯш дар реклама мегзорем бачо. Оиди хона занг зад пурсониш маъқул боша. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира. нигоҳ кунед ака. Дуҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 45 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, поёни Корвон, 274,000 сомон арзиши квартира дӯстон. Этажи 3, ҳолати коробка, 45 метри квадрати бардор азиз. боқӣ монда маълумото рақамҳои 44 занг зад бигирен дӯстон. ай кадом тарафу хона дар кор комментария кунен. Мардуме ки дора рӯй мекунад, мо навор мекунем, пешотон мекунем. ҳамин видеоҳое ки мисол мо мегзорем бачо азиз, шумо ба меди Instagram, ба меди TikTok нашин бачо. Главни савдо дар YouTube ай. Мисол кадометон хона харен, фақат шумо ай YouTube тамошо кунен. Дар инҷа иншоалло ки хонаҳо бисёр ай. ёки нафарое ки мисол хонаҳои фурӯш дорен, ҳаракат кард дар YouTube реклама гузорӣ кунен, иншоалло дар инҷа хонаҳо бисёртар савдо мешаванд. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. ана ҳамин дом да қарор дора хонаи мо. як хонагаи 45 метри квадрата дорем дар ошёнаи 9. идаки ҷо ҳай Душанбе дай, ноҳияи Фирдавсӣ дай. ҳамин 45 квадрата 9 этаж як хонагай 275,000 мега бо муомилаш қатӣ. Перегородка кардагӣ. Рақамаи ахираш 4 та 9 да занг зада маълумоти праша бигирен дӯстон азиз.
дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. одамое ки айдушанбе хонаи заминӣ кофтестен аз лучоб аз физкултурни институт мега 1 километр то варзоб роҳ асфал мегасонад азиза. ва мақсад омада бинен хонара мега иншоалло ки маъқултон мешава. 3 комнатагаҳая 6 сотиқ замин дорад дар лучобай шаҳри Душанбе. 500,000 сомонӣ бо муомила дорад. хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон, лозим боша рақамҳои 4060 занг зада боқимонда маълумотро бигирен. дӯстон, дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед. дастгири шумо пешравии кори мо. ҳадди ақал касе ки моро мешнавад дар ҳамин навор якта лайк монед, то ки видеоҳо тоб рава ҳамин хонаҳо дӯстон савдо шаванд. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигиай 2 комнатагаҳай 1 сотиқ замин дорад дӯстон. кушониён мишкоро 1 кӯча дар шаҳри Душанбе дӯстон азиза. 2 хонагаҳай 1 сотиқ замин дорад. арзиши хона 465,000 сомон бо муомила. рақами ахираш 1122 занг зада ҳозир маълумотҳои боқимондаро бигирен. ина қисми вана ва ҳоҷатхона ва дадархона ва 1 сотиқ замин. ҷойшам ҷойи обудай, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ муҳайё шудагиай. хулоса инам хеле гапҳо занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошиёнаи 4 масоҳати 34 квадрати метр. чӣ хел мебинен хона кадом ҳолат дай? ҳолати тайёр дай. хона тайёр, ҳамин мехарен сума варақ мезанен, омада зиндагиро сар мекунен. як хона 34 квадрат, этажи 4, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 490,000 варақ мезанен, пула мепартоен дар омада зиндагӣ. шароитҳои хубу замонавӣ. рақамҳои 9347 боқимонда маълумотро аз уми канали Саудо ТВ. Саудо ТВ ки 3 солаи хона мефурӯша. Саудо ТВ ки 3 солаи навор мекуна. ҳамун Саудо ТВ ки ҳар рӯза дар хизмати интернет мардум дӯстон. хулоса ки ина марамат рақамҳои соҳибхонара 490,000 бигиренш. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрагаҳай, этажи 1дай, масоҳаташ 30 квадратай, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. диагностикада қарор дорад. 46 микрорайон. 485,000 сомон. 30 квадрат. 485,000 сомони. рақамҳои 99 99 95 да ҳозир занг бизанед дӯстон азиз. ремонту дараҷаи олӣ, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ. лозим боша пурсон шед. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар этажи 2-ай, дар этажи 18-ай, масоҳати 45 квадрат, 2 комнатагаҳай, дар ноҳияи Сино, Зарафшон, Зарнисор да қарор дорад азизам. 379,000 сомон бо муомила. ина дӯстон боз як варианти хуб барои харид кардан. этажи 18, 2 хонага, 45 квадрат, ремонтҳои дараҷаи олӣ,
ноҳияи Сино, Зарафшон, Душанбе 379 рақамҳои 77 11 занг зад боқимонда маълумотро бигиред. дӯстони азиз, навори мо ҷанбаст шид. мутаассифона видео тамом шид. Чизе буд роӣ карден, хоҳиш карден, коммент карден, навистен, занг заден, ҳамаша мондем ва роӣ карден. дӯстони азиз, ана бо далши бо WhatsApp мегузорам, роӣ кинен, хонаҳотона роӣ кинен, ёки омада хушука навор мекунам. ин Саудо ТВ видеош оддӣ нест бачаҳо. бовар накунед, роӣ кинен, чӣ қадр савдош мекунем, роҳат мекунем. Зинда бошед бачаҳо азиз.